Салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Дӯстони азиз, имрӯз бо шумо хостам ки як торти бомазза, и ҳам тортай, ҳам печенияй, ранги торти чӣ омадагиай, медови омадагиай, беҳад бамазза омадагиай. Тортам бигем мешава асосан и печения, лекин маззаш ранги вай омадагиай, торти медови омадагиай, беҳад бамазза омадагиай. Шумо метавонед тайёр кунед дӯстони азиз. Ай чизои камхарҷ, маҳсулотҳои камхарҷ, ягон чизи қимат рафтагӣ нест деҷа. Намехоҳад дӯстони азиз, инҷада сар мекунем ба пухтани, намедонам чиш бигӯм, тортиш бигӯм, печениш бигӯм, торти варақиш бигӯм, намедонам. Хай сар мекунем ба тортпазӣ. Як намуди рецепти навай дӯстони азиз, шуморо метавонем ки ба ҳамин рецепт тайёр кунем, беҳад бамазза омадагиай. Даҷа бошад дӯстони азиз, чӣ хеле мебинед, 2 тухм духтам, баъдан камакак як қошиқ чайки майдаҳак намак духтам, ванилин духтам, инҷа бошад ним стакан равғанай, равғани вай бошад, фақат ки бу надошта бошад, равғани авқот кини бебу боша хубтарай бо. Намехел ҳамаша якҷоя мекунем, мековем. Баъдан инҷа кукурузни крахмала қати разрихлитель якҷоя кардем. Баъд қати ино якҷоя мекунем. инҷа бошад 3 стакан, 4 стакан мегӯм, 3 стакан орд гирифтем. Мехоҳед кам камаки духта кофтан мегирем. Як бора ҳамаша намедозем, кам камак медозем, ба ҳамин тавр кофтан мегирем, якҷоя мекунем. Даҷа барои мо ягон миксер, пиксер дар кор нест, фақат ҳамаро бо даст тайёр мекунем. Беҳад осонай, барое ки мо на миксер истифода мебарем, на ягон чӣ, фақат ба даст тайёр мекунем. инҷа бошед намехел ба 2 тақсим ҷудош мекунем. Мондаги хамирмон боша, ба як қошиқи калони авқотхӯрӣ какао якҷоя мекунем. Мехел хамира мехеле омехта мекунем ба какао. бинед чӣ хел хамири хушрӯ омадагиай, беҳад хамиро равған ки доранд, беҳад ба маззаи чӣ меоянд, резонак меоянд. Баъд хамирам беҳад мулоими воздушнӣ меоянд. инҷа бошад дӯстони азиз, намехел аввал хамири бе какаоро тинук мекунем. Тинук ки кардем, баъдан ба хамири какао дора тинук мекунем.
анам хел дӯстони азиз боло ба боло мемонем, камтарак тинкш мекунем. Дигар анам хел ранги хамири самбуса барин чанд бор чиш мекунем, боло ба боло вай мекунем. Барои анами баъд чӣ меояд, варақӣ меояд, ранги торти медовӣ меояд. чӣ хеле ки ман дӯстони азиз дар ҳамин видео тайёр мекунам, шумоам ҳамчунин тайёр кунед. беҳад бешӯхӣ, беҳад бамаза меояд, беҳад фасон меояд. ира ҳам торт бигем мешавад, ҳам печеньерам бигем мешавад. беҳад резонаки бамаза омада. дӯстони азиз, дар инҷа боша ман ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам тамошо кунед ва шумоам дӯстони азиз тайёр кунед. беҳад бамазаи фасон меояд.